14 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қонунҳое ки Маҷлиси намояндагон ва Маҷлиси миллӣ Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул ва ҷонибдорӣ намуданд, имзо гузоштанд. Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сармоя ва ҳавасмандгардонии фаъолияти сармоягузорӣ. қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба қонун дар бораи уҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ аз ҷумлаи онҳо мебошанд. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сармоя ва ҳавасмандгардонии фаъолияти сармоягузорӣ ба дастгирии давлатии сармоягузорӣ ва беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ равона гардидааст. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгарии ҷиноятиро барои дар шабакаҳои иҷтимоӣ гузоштани лайк ё дигар аломат бекор мекунад. қонунҳои ба имзо расида барои рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар ва баланд бардоштани зиндагии мардум мусоидат менамояд. матни пурраи қонунҳо дар матбуот нашр мешавад. امروز تحت ریاست رئیس مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان فیض علی ایدی‌زاده جلسه نوبتی اجلاس یکم مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت هفتم برگزار گردید. در اجلاس یادداشت تفاهم بین کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان و خدمات امنیت دولتی پرزیدنت جمهوری ازبکستان مورد بررسی قرار گرفته. از روی این مسئله قرار داخلدار قبول کرده شد. идомаи ахбор. шаҳри душанбе мизбони конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо. конфронси мазкур аз 29 то 31 майи соли 2025 идома меёбад. дар назар аст ки дар ин конфронс беш аз 1000 нафар аз ҷумла сиёсатмадорон, коршиносони соҳаи обу иқлим, олимон ва намояндагони созмону ниҳодҳои байналмилалӣ иштирок намоянд. маълумоти бештар дар гузориши Иброҳим Назрурзода. тағйирёбии иқлим яке аз таҳдидҳои ҷиддии башарият дар асри 21 мебошад. баландшавии ҳарорати ҳаво, норасоии оби ошомиданӣ, обшавии бо суръати пиряхҳо ва афзоиши офатҳои табиӣ аллакай ба ҳаёти миллионҳо одамон таъсири манфӣ расонида истодааст. тағйирёбии иқлим ки асосан ба фаъолияти инсон аз солҳои 1800 ба вуҷуд омадааст, ин захираҳои ҳаётан муҳим бо суръат аз байн мераванд. обшавӣ бо суръати ҳозира ва камшавии пиряхҳо ба иқлим, муҳити зист, нигоҳдории некӯаҳволӣ ва саломатии одамон ва рушди устувор аз ҷумла ба бахшҳои воқеии иқтисоди миллӣ аз қабили энергетика, саноат ва кишоварзӣ таъсири манфӣ мерасонад. то имрӯз аз 14 000 пиряхи Тоҷикистон ки сарчашмаи асосии оби ошомиданӣ дар минтақа мебошад, зиёда аз 1000-аш пурра об шуда, суръати обшавии онҳо рӯ ба афзоиш аст. аввалин мониторинги ҷаҳонии пиряхҳо ҳанӯз аз соли 1894 оғоз мегардад ва бо вуҷуди оне ки таҳқиқотҳо дар ин марҳила беш аз 100 сол аст идома доранд, вале ҳеҷ яке аз ин таҳқиқотҳои гузаронида шуда аҳамият ва муҳимияти пиряхҳоро ба мисли ташаббуси ҷаҳонии ҷониби Тоҷикистон таҳти унвони соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо арзёбӣ накарданд ва бо ҳамин мақсад аст ки интиҳои моҳи майи соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе нахустин конфронси сатҳи баланд доир ба ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад ва ҳадаф аз баргузории чунин конфронс ин пеш аз ҳама тақвият бахшидани ҳамкориҳо ҷиҳати бартараф кардани мушкилоти тағйирёбии иқлим, коҳиш додани таъсироти манфии тағйирёбии иқлим ба захираҳои об ва бартараф кардани раванди обшавӣ бо суръати пиряхҳо ва дар маҷмӯъ тақвият бахшидани ҳамкориҳои байни кишварҳо алалхусус дар ҳифзи захираҳои обҳои фаромарзӣ арзёбӣ карда мешавад. Тоҷикистон дар мубориза бо тағйирёбии иқлим ва идоракунии устувори захираҳои табиӣ фаъолона иштирок мекунад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъалаҳои муҳимтарини вобаста ба ояндаи инсоният муносибати дурбинона ва ҷиддӣ дошта, аз минбарҳои баланди Созмони Милали Муттаҳид ва дигар ташкилоти байналмилалӣ диққати ҷомеаи ҷаҳониро доир ба масъалаҳои глобалӣ аз ҷумла тағйирёбии иқлим ҷалб менамояд. бо пешниҳоди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Созмони Милали Муттаҳид соли 2003-ро соли байналмилалии оби тоза, солҳои 2005-2015-ро 10-солаи байналмилалии амалиёт об барои ҳаёт, соли 2013-ро соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об, солҳои 2018-2028-ро 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор ва соли 2025-ро соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон кард.
ҳамчунин тибқи қадномаи маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид аз соли 2025 ба баъд ҳар сол 21 март ҳамчун рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо таҷлил карда мешавад. ёдовар мешавем ки рӯзҳои 29-31 майи соли равон дар пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон шаҳри душанбе конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо баргузор мегардад. дар назар аст ки дар конфронси байналмилалӣ беш аз 1000 нафар аз ҷумла коршиносони байналмилалӣ, сиёсатмадорон, олимон ва намояндагони созмонҳои ҷамъиятӣ иштирок менамоянд. ҳадафи аслии конфронс муттаҳид намудани талошҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ барои таҳияи стратегияҳои муассир оид ба ҳифзи пиряхҳо ва идоракунии устувори захираҳои обӣ мебошад. ҳадафи конфронс таъкид намудани нақши муҳими пиряхҳо дар нигоҳдории мувозинати экологӣ ва зарурати иқдоми фаврии ҷаҳонӣ барои боздоштани обшавӣ ва ақибнишинии пиряхҳо мебошад. дар конфронси байналмилалӣ ба навовариҳои илмӣ, амалиёти муштарак ва ҳамкории сиёсӣ дар мубориза бо оқибатҳои тағйирёбии иқлим таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. иброҳим назлузода, мақсади мақсад, ахбор. восати созандагиҳо дар ноҳияи шуғнони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон. Дар ин ноҳия бунёди 226 иншооти гуногун таъйинот ба нақша гирифта шуда то имрӯз 148 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. аз ҷараёни тадбирҳои ободонӣ дар ноҳияи мазкур моҳираи Тоҳир гузориш медиҳад. ноҳияи шуғнони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ки аз калонтарин ноҳияҳои вилоят ба ҳисоб меравад, дар даврони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон аз лиҳози иқтисодиву иҷтимоӣ ба як минтақаи ободу зебо мубаддал гардидааст. бунёд гардидани шаҳраки ваҳдат ҳамчун маркази ноҳия ки имрӯзҳо макони ҷойҳои кории садҳо нафар сокинони сарбаланди ноҳия гардидааст, гувоҳи гуфтаҳои болост. бояд зикри дошт ки дар асоси нуқтаҳои ироа гардида дар паёми солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маҷлиси олии кишвар бобати иҷрои нақшаҳои кории ободониву бунёдкорӣ дар қаламрави ноҳияи шуғнон бунёди кӯдакистон ва беморхонаи минтақавӣ бо маром ҷараён доранд. дар нақша аст ки таъмиру азнавсозии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии қаламрави ноҳия ба роҳ монда шавад. дар паёми солонаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии кишвар гуфта шуд ки дар доираи нақшаи зикри гардида дар 3 соли охир дар мамлакат беш аз 1500 иншооти соҳаи маориф яъне муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумӣ, 660 иншооти соҳаи тандурустӣ, 480 иншооти варзишӣ, 175 иншооти фарҳангу фароғат ва ҳазорҳо иншооти дигари истеҳсоливу иҷтимоӣ бунёд ва ба истифода дода шуданд. ноҳияи шуғнон низ аз чунин дастоварди самти бунёдкорӣ бархурдор буда давоми даврони соҳибистиқлолии кишвар бо ҷалби сармояи ватанӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ як қатор иншооти аҳамияти муҳим дошта барои соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг, ҷавонон ва варзиш дар ноҳия мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд. дар баробари вусъати корҳои ободониву созандагӣ ба рушди дигар соҳаҳои хоҷагии ноҳия низ диққати махсус равона гардида, дар ин замина ба баланд бардоштани сатҳу сифати некоаволии сокинон низ таваҷҷӯҳи махсус равона мегардад. баҳри амалисозии нуқтаҳои паёми солонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии кишвар аҳли заҳмати ноҳияи шуғнон камари иммат баста итминон меравад ки бо анҷоми корҳои бунёдӣ дар партави ин ҳуҷҷати муҳими тақдирсоз хоҷагии ин минтақа ба таври комил рушд хоҳад намуд. моҳираи Тоҳир, Муборакшои Рустам, ноҳияи шуғнон, ахбор. тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат вусъат доранд. дар ин замина бо иқдоми сокинону соҳибкорони деҳаи нурободи ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи шаҳри нав роҳҳои маҳаллӣ таъмиру навсозӣ карда мешаванд. идомаи матлаб дар гузориши Фаридуни Субҳон ва Садрдини Иброҳим. беш аз 1 километр роҳҳои маҳаллии деҳаи нурободи ҷамоати деҳоти истиқлоли ноҳияи шаҳри нав аз навсозӣ карда мешавад. ин иқдомро сокинону соҳибкорон дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бахшида ба сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ роҳандозӣ намудаанд. ҷиҳати беҳтару хубтар анҷом додани корҳои таъмирӣ аз масолиҳи хушсифати ватанӣ ва техникаҳои роҳсозӣ истифода бурда мешавад. баъди анҷоми корҳои таъмирӣ дар ҷодаҳо рафту омади ҳама гуна нақлиёт бемамоният сурат гирифта, бошандагони деҳа метавонанд аз ин роҳҳо самаранок истифода баранд.
ساکنان از آن خوشحالند که بهر آبادی یک گوشه دیار و بهبود بخشیدن شرایط زیستشان سهمگذاری می‌نمایند. مورد به ذکر است که چنین اقدام‌های ساکنان دهه نورآباد مراتبه اول نیست که راه اندازی کرده می‌شود. در گذشته اهل دهه با همبستگی یکدیگر پایه‌های چوبین خط انتقال برق با پایه‌های آهن و بتونی و ترانسفورماتورهای دهه را نیز عوض کردند. 80 столбҳои бетоние ки дар деҳа кӯҳна шуда буд нав кардем. Мана 2 трансформатори қувваи 400 нав кардем. ҳамаш ин бо дастгирии бевоситаи худи фаъолону соҳибкорони деҳа шуд. чунин сарҷамии сокинон ҷиҳати пешрафту шукуфоии як гӯшаи диёр шаҳодати он аст ки танҳо бо ҳамбастагӣ ва якдиливу ватандӯстӣ метавон ба дастовардҳои назаррас ноил гашт. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, ноҳияи Шаҳри Нав, Ахбор. рушди соҳаи кишоварзӣ, истифода аз таҷрибаи пешқадам ва натиҷаҳои назарраси ин самт дар вилояти Хатлон. дар пайи амалӣ намудани нақшаву барномаҳои давлатӣ ва иҷрои тавсеяи олимони соҳаи кишоварзӣ дар вилоят ба масъалаи истифодаи самараноки замин ва аз он гирифтани дӯстии ҳосил таваҷҷӯҳи хос равона шудааст. кишоварзони вилояти Хатлон аллакай маҳсулоти барвақтиро ҷамъоварӣ намуда дар баробари таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти хурсифати ватанӣ ҳамчунин қисми муайяни онро ба хориҷи кишвар содирот намуда истода. гузориши Муҳаммад Раҷаб Абдуллозода ва Давлати Файзулло. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон дар якҷоягӣ бо агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бори сеюм аст ки бо нақлиётҳои боркаши гаронҳаҷм дастранҷи деҳқонони вилояти Хатлонро ба хориҷи кишвар содирот намуда истодаанд. ин навбат 15 мошини боркаш бо маҳсулотҳои гуногуни кишоварзӣ аз вилоят ба хориҷи кишвар раҳсипор шуда истодаанд. дар доираи татбиқи дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати истифодаи самараноки замин ва рушди содироти маҳсулоти кишоварзӣ, ҳаҷми содироти маҳсулоти тару тоза ба хориҷи кишвар бо суръат афзоиш меёбад. тибқи дурнамои имсол дар майдони 1400 гектар дар вилояти Хатлон кишти пиёзи барвақте киш карда шудааст. айни замон дар ҳосили интизорӣ ния дорем ки аз ҳар як гектар замин аз 390 сентинер то 450 сентинер ҳосил ба даст биёрем. аллакай тӯли як моҳ мешавад ки деҳқонони кишоварзони вилояти Хатлон тасмим гирифтанд кишти пиёзи барвақтиро ҷамъоварӣ намуда ба хориҷи кишвар ба бозорҳои дохилии ҷумҳурӣ содирот намоянд. танҳо дар марҳилаи сеюми содироти мавсимӣ беш аз 15 мошини боркаш бо зиёда аз 250 тонна маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла пиёзи барвақтӣ, карам, лаблабу ва зардолу ба бозорҳои хориҷи кишвар равона гардиданд. дар ин раванд намояндагони агентии содирот бо масъулини вилояти Хатлон иштирок намуда баҳри таъмини сифати содирот ва расонидани саривақтии он тавсияҳои мушаххас доданд. агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва барои расидан ба нишондиҳандаҳои барномаи давлатии рушди содироти ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуда истодааст. бо ин мақсад барои ба роҳ мондани содироти маҳсулоти кишоварзӣ дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии ҳукумати давлатӣ дар вилояти Хатлон як қатор корҳо ба анҷом расонида шуд. аз ҷумла барои дарёфти шарикони хориҷӣ якчанд шартномаҳои кафолатноки содиротӣ баста шудааст. дар натиҷаи тадбирҳои андешидашуда дар моҳи майи соли 2025 аз ҷониби КВД Тоҷ Агропром экспорти агентии содирот 2832 тонна маҳсулоти пиёзи барвақтӣ содирот карда шудааст. дар баробари ин ҳамчунин аз ҷониби КВД Тоҷ Агропром экспорт 1571 тонна дигар намуди маҳсулотҳои кишоварзӣ ва бештар аз 17000 тонна маҳсулотҳои саноатӣ ба хориҷи кишвар содирот ба роҳ монда шудааст. мувофиқи маълумоти агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли ҷорӣ аз шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ беш аз 4328 тонна маҳсулоти кишоварзӣ ба хориҷ содирот гардидааст ки беш аз 3583 тоннаи он ба вилояти Хатлон рост меояд. корхонаи воҳиди давлатии Тоҷ Агропром экспорт дар ҳамбастагӣ бо деҳқонон ва хоҷагиҳои вилоят дар ин давра зиёда аз 1571 тонна меваи барвақтиро ба хориҷи кишвар интиқол додааст. ба иттилои сарраёсати кишоварзии вилояти Хатлон соли равон дар масоҳати 9400 гектар пиёзи барвақтӣ киш шудааст. барзгарони вилоят ният доранд ки аз ҳар гектар
تا 400 سنتنر حاصل به دست دارند. جمع‌آوری حاصل علاقه یک ماه باز ادامه داشته حجم صادرات روز از روز زیاد می شود. عین حال در هر یک شبانه روز از 15 تا 20 ماشین بارکش محصولات کشاورزی را از ولایت ختلان به خارج کشور انتقال می دهند. агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон нақша доранд дар моҳҳои наздик содироти маҳсулотро ба бозорҳои нав густариш диҳанд. бо иқлими мусоиди табиӣ, захираҳои фаровон ва дастгирии бевоситаи ҳукумати мамлакат, имрӯзҳо вилояти хатлон ба яке аз минтақаҳои асосии содироткунандаи маҳсулоти кишоварзӣ дар миқёси ҷумҳурӣ табдил ёфтааст. маҳмараҷаб абдуллозода, давлати файзулло, вилояти хатлон, ахбор. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд майдони боғу тогзор 63224 гектарро ташкил медиҳад ки аз он 44534 гектараш ҳосилдеҳ мебошад. деҳқонони ноҳия имрӯзҳо зардолӯи барвақтиро ҷамъоварӣ намуда ҳар рӯз аз 150 то 180 тонна ин намуди маҳсулотро ба хориҷи кишвар содирот менамоянд. гузориши маҳмуд аҳмадзода ва дилшод юсуфӣ. ин ҳам майдони боғи зардолӯ дар ноҳияи Ашт ки давоми беш аз як ҳафта инҷониб ҷамъоварии ҳосили пешпази зардолӯ идома дорад. ҳар рӯз садҳо нафар аъзо, саҳмдорон ва боғпарварони ноҳия бо аҳли оила машғули ҷамъоварии ҳосил мебошанд. дар ноҳияи Ашт масоҳати боғи зардолӯ 20 000 гектарро ташкил медиҳад. зардолӯ мувофиқ ба наву намуди дарахтон, пешпаз, миёнапаз ва дерпаз буда дар ҳудуди ноҳия нави пешпаз 650 гектарро ташкил медиҳад ки ҷамъоварии ҳосил вобаста ба вазъи обу ҳаво даҳаи аввал ва даҳаи дуюми моҳи май оғоз меёбад. дар ноҳияи Ашт бо мусоидати мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия, идораи беҳдошти замин ва обёрӣ бо таъмири саривақтии пойгоҳҳои обкашӣ, тоза кардани каналҳои обрасон, оби полизӣ нисбатан барвақт ба хоҷагиҳо дастрас карда шуда, нашунамои зироати кишоварзӣ, сарсабзии боғҳо таъмин ва ин самараи кор аз баракати ҳосил шаҳодат медиҳад. бино ба гуфтаи масъулини соҳаи кишоварзии ноҳияи Ашт, имсол дар боғҳои ноҳия ҳосил фаровон аст. дар ноҳия зиёда аз 20 000 гектар боғҳо мавҷуд буда, аз он 95%-ро боғҳои зардолӯ ташкил медиҳад. 12 000 гектар боғҳои ҳосилдиҳанда буда, ҳосилнокии зардолӯи навҳои пешпазаки ноҳия аз 35 сентинер то 65 сентинерро ташкил медиҳад. ҳар рӯз зиёда аз 180 тонна содирот шуда истодааст. харидор агар зиёдтар гардад, аз ин ҳам зиёдтар содирот кардан мумкин аст. дар боғҳои зардолӯи ҳудуди шаҳраки Шайдон, ҷамоати диҳоти Ошоба, боғпарварон, аъзои хоҷагиҳо ва бонувон ҳосили зардолӯро ҷамъоварӣ тариқи қуттиҳои махсус бандубаст мекунанд. соҳибкорон дар сари замин ҳосили зардолӯро харидорӣ ва бо воситаи нақлиёти яхдондор ҳар рӯз аз 10 то 15 нақлиёти калони боркашон аз ноҳияи Ашт зардолӯ содирот мекунанд. намояндагони ширкатҳо ва ронандагони нақлиёти боркашон таъкид менамоянд ки робитаҳои тиҷоратии ҷумҳурии тоҷикистон бо кишварҳои хориҷӣ ҷиҳати интиқоли молу маҳсулот дар сатҳи худ ба роҳ монда шуда, маҳсулот саривақт ба хориҷи мамлакат дастрас мешавад. дар хориҷа талабот ба меваҳои тоҷикистон зиёд аст. дар ин ҷо боғпарварон зардолӯро ҷамъоварӣ карда дар қуттиҳои махсус бандубаст менамоянд. сифати маҳсулот хуб буда ҳаракат дорем ки ҳаҷми содироти зардолӯ зиёд шавад. мо хурсанд аз онем ки байни кишварҳо ҳамкориҳои тиҷоратӣ тақвият меёбад. дар самти содирот мушкилот мавҷуд нест ва фароҳам овардани шароит соҳибкоронро ҷиҳати афзоиши интиқоли зардолӯ ба хориҷи мамлакат ҳавасманд намудааст. дар ноҳияи Ашт аз ҳисоби нави пешпази зардолӯ ҳар сол аз 3 то 4 000 тонна ҳосил ҷамъоварӣ ва содирот карда мешавад. ҳамзамон як қисми ҳосил дар корхонаҳои қабул ва коркарди маҳсулоти кишоварзӣ, шарбат, афшура, истеҳсол ва пешниҳоди аҳолӣ мегардад. ба маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла зардолӯ, гилоси боғҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар хориҷи кишвар талабот зиёд аст ва аз моҳи май то мавсими нави ҳосил меваҳо дар шакли тар ва хушк бо бандубасти махсус содирот карда мешавад. то имрӯз дар ноҳияи Ашт дар ҳаҷми наздик 800 тонна зардолӯ ҷамъоварию содирот карда шуда, боз дар боғҳо ҳосил фаровон аст ва ин раванд ҷамъоварию содироти маҳсулот идома меёбад. дар шаҳри Конибодом ҷамъоварии зардолӯ оғоз шуда, ҳосили боғоти зардолӯ бо роҳу усулҳои муосир хушк карда мешавад. ҳамзамон як қисми ҳосил дар шакли тар ба хориҷи мамлакат содирот карда мешавад. маълумоти бештар дар гузориши Собир Айюбӣ ва Саҳбони Қурбон.
зардолу меваи писандидатарини мардуми тоҷик аст ва дар рӯзгори мардум нақши муҳим дорад. сокинони шаҳру деҳоти Конибодом рӯзгори худро бе парваришу ғунучин ва бандубасти меваи зардолу тасаввур карда наметавонанд, зеро зардолу асоси даромади оила, тинҷии рӯзгор ва баракати умри инсонҳост. ба шарофати истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон парвариши боғоти зардолу рӯ ба рушду нумӯ ниҳода меваи хушку тари он ба кадом давлати гӯшаи дунё пешниҳод нагардад, ба зудӣ харидори худро пайдо мекунад. алҳол мавсими ғунучини меваи пешпазаки зардолу оғоз гардида, боғпарварон ният доранд зардолуҳои тару тоза ва шаҳдрези Конибодомро пешкаши шаҳрвандони кишварамон ва давлатҳои дуру наздики хориҷа гардонанд. ҳисоботҳои омурӣ ба 1 январи соли 2025 дар шаҳри Конибодом 12016 гектар боғҳои мевадиҳанда вуҷуд дорад, ки аз ин 9000 гектараш ҳосилдиҳанда мебошад. мана имрӯз мо дар ҷамоати деҳоти ҳамробоев ҳузур дорем ва аввалин бор меваҳои пешпазаки мана моҳи май пухта расидааст. мана чӣ тавре ки дида истодед, то ҳамин рӯз ба давлатҳои Қазоқистон, Россия, Беларусия 250 тонна содирот карда шуд меваи хуштами шаҳри Конибодом. нисбат соли гузашта имсол ҳосил бисёртар мебошад. то имрӯз мувофиқи ҳосил муайянкунии мутахассисони соҳаи кишоварзӣ 1160 тонна зардолуи пешпазаки шаҳрбори шаҳри Конибодом муайян карда шуд. боз ҳосил муайянкунӣ бо давом дорад. боғпарварон дар парваришу истеҳсоли меваи зардолу таҷрибаи хуб дошта, иқлими мусоиди минтақа имкон медиҳад ки ҳосили хуб рӯёнида шавад. хушбахтона имсол ҳосили зардолу хуб аст ва барои ҷамъовариву содироти маҳсулот аз тамоми имкониятҳо истифода бурда мешавад, зеро талабот ба меваҳои шаҳдбори кишвари офтобии мо дар хориҷ хело зиёд аст. аллакай боғпарварон бо содироти зиёда аз 250 тонна меваи шаҳдбор тавассути мошинҳои калони боркаш дар ободии дастархони пурнозу неъмати кишварҳои ҳамсоя саҳм мегузоранд. содироти маҳсулот асосан кишоварзон, саҳмдорон мана аз боғҳои худашон аввал инро чинда истода бо дасти чинда ба яшикро вай мекунанд, баъд бурда ба сардхона месупоранд, аз сардхона содирот мекунем. маҳсули дастранҷи деҳқонон, меваҳои шаҳдбори ватан барои таъмини бозори истеъмолӣ ва содирот истифода гардида, даромад аз ҳисоби фурӯши меваҷот барои баланд гардидани сатҳи некуаҳволӣ мусоидат менамояд. собир аюбӣ, саҳбони қурбон, шаҳри Конибодом, ахбор. сокинони ноҳияи Қубодиён истифодаи мақсадноки заминҳои корамро василаи шуғлнокӣ ва пешбурди рӯзгорашон дониста, имрӯзҳо ба ҷамъоварии ҳосили пиёзи барвақтӣ, сирпиёз, картошка ва дигар номгӯи маҳсулоти кишоварзӣ машғул мебошад. ҳосили ҷамъоварӣ гардида дар баробари таъмини талаботи бозори дохилӣ ҳамзамон ба хориҷи мамлакат низ содирот гардида истодааст. исмоил соҳибназарён ва мусои нурмуҳаммад гузориш медиҳад. имрӯзҳо сокинону кишоварзони ноҳияи Қубодиён корҳои саҳроиро вусъат бахшида бо ҷамъоварӣ намудани ҳосили якчанд номгӯи маҳсулоти кишоварзӣ дар баробари таъмини талаботи бозори дохилӣ ҳамзамон қисмати муайяни онро ба хориҷи мамлакат низ содирот намуда истоданд. бо истифода аз шароити муносиби иқлим ва ба роҳ мондани парвариши навъҳои пешпази зардолу, мутахассисони хоҷагии ниҳолпарварии ноҳия ҳамасола дар ин айём ҳосили боғотро мутобиқ ба талаботи бозори ҷаҳонӣ бандубаст карда содирот менамоянд. мувофиқи дурнамо имсол содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз ноҳияи Қубодиён 4700 тонна муайян гардидааст, ки то ба имрӯз аллакай зиёда аз 2000 тонна маҳсулоти барвақтӣ бахусус пиёз ва зардолу содирот карда шудааст ва ин раванд рӯз то рӯз бештар гардида истодааст. тибқи иттилоъ дар ноҳияи Қубодиён зиёда аз 13000 гектар замини корами обӣ мавҷуд буда, аз он ҳамасола ҳосили фаровони маҳсулоти гуногун ба даст оварда мешавад. кишоварзон бо омӯзиши талаботи бозори дохиливу хориҷӣ ва бо дар назардошти мутобиқии боду ҳаво кишту парвариши зироатеро ба роҳ мемонанд, ки боздеҳи меҳнаташон натиҷаи дилхоҳ дошта бошад. тавре масъулон иброз менамоянд, имрӯзҳо дар ҳудуди ноҳия ҷамъоварии ҳосили пиёзи барвақтӣ, сирпиёз, картошка,
حاصل باغات و دیگر نامگوی محصولات زودرس هم از زمین وسیع خواجگی‌های دهقانی و هم از قطعه‌های نزد حولگی ادامه داشته. خواجگیداران از نتیجه کار خود با قناعتمندی حرف میزنند. به نظر کارشناسان در شرایط تغییریابی اقلیم و بالاروی ارزش محصولات کشاورزی در بازار جهانی، استفاده ثمرناک زمین‌های نزد حولگی و کشاد مهمترین وسیله تامین فراوانی گرفتن درآمد بلند از ساحه کشاورزی و آسودگی هر یک عائله به حساب می رود. با انابت این مفهوم ساکنان و کشاورزان ناحیه قبادیان زمین‌های در اختیار داشتهشان را مقصدناک استفاده کرده وابسته به طلبات بازار تمام نامگوی محصولات را کشت و پرورش کرده حاصل دلخواه به دست می‌آورند. طی سالهای آخر خواجگیداران به تشکیل و استفاده گرمخانه‌های دائم عمل کننده نیز توجه ظاهر کرده در این سمت الکی نشان دهنده‌های بلند مهنتی را صاحب گردیده‌اند. امروزها در برابر جمع‌آوری حاصل از میدان‌های کشاد، جمع‌آوری حاصل فراوان و خوشصفت پمیدار از داخل گرمخانه نیز ادامه دارد که این از مسئولیت بلند زمین استفاده برندگان بازگویی می‌نماید. دیکابر اینا تو زیرا پرورش داریم اینا خود نو وسیله برآمدگیش کم کم برآوردن داریم گذشته. امسال خدا و شکر حاصلناکش نغزه. با گفته مسئولان همین گونه ترتیب معین جمع‌آوری حاصل رسیده محصولات و پرورش دیگر نامگوی زراعت در همه جماعت شهرک و دهات ناحیه ادامه داشته. کشاورزان با اظهار خوشنودی از جمع‌آوری حاصل دلخواه دور اول برای سری وقت انجام دادن کشت تکراری زراعت گوناگونی به این موسم موافق تلاش می‌نمایند، زیرا آنها منفعت مقصدناک استفاده بردن هر قطعه زمین را به خوبی احساس کرده رویانیدن هرچی بیشتر محصولات را برای باز هم بهگشتن سطح و صفت روزگارشان مهم می‌شمارند. اسماعیل صاحب نظریان، موسی نور محمد، ناحیه قبادیان، اخبار. در شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت تا امروز دورنمای کشتی زراعتی بهاری 93.1% اجرا شده است. امروزها کشاورزان ولایت کشتی شالی، کارتوشکا، سبزواد و پلیزی‌ها را وسعت می‌بخشند. معلومات بیشتر در گزارش عبدالوهاب عبدالستار. کشاورزان ولایت سوخت با مقصد تامین امنیت عضوقواری که یکی از هدف‌های استراتژی حکومت مملکت به حساب می‌رود، زمین را ثمرناک و عاقلانه استفاده می‌برند. با گفتی کشاورزان فراوانی محصولات در بازار همان وقت تامین می‌شود که دوام سال خواجگی‌های کشاورزی تکرار استحصال کنی را در سطح ضروری به راه مانند. انیخترش دوام سال از یک زمین 2-3 و زیاده از آن حاصل رویانیده شود. مشاهده ها ثابت می سازد که این روند در ولایت سوخت به عملی حتمی و معمولی تبدیل یافته است. در ولایت که بیشتر از 70,000 خواجگی‌های کشاورزی فعالیت دارند، وابسته نمودن میدان کشت و رعایت قاعده‌های اگرتکنیکی، حاصلناکی تمام نمود زراعت بلند و حجم استحصال محصولات کشاورزی زیاد کرده می شود. سال روان خواجگیداران ولایت با استفاده از امکانات و اقتدارهای در اختیار داشته در 160,982 گکتار زمین کشت زراعت گوناگون بهاری را به راه ماندند. حالا در ولایت کشتی پخته، شالی، کارتوشکا، سبزواد و پلیزی‌ها ادامه دارد و در اساس دورنما میدان کشتی زراعت بهاری در مجموع به 172,990 گکتار رسانیده می شود. امسال خواجگیداران ولایت سوخت نسبت به دیگر نمود زراعت کشاورزی کشتی کارتوشکا را زیاد می نمایند. با تاکید مسئولان سرریاست کشاورزی امسال با زیاد گردیدن میدان کشتی کارتوشکا نقشه استحصال این نمود محصولات که در بازار استعمالی طلبات به آن بیشتر است بر زیاد تامین خواهد شد. سال روان در خواجگی‌های کشاورزی ولایت باید در مساحت 18,500 گکتار کارتوشکا کشت کرده شود. عین زمان در ولایت دورنمای کشتی کارتوشکا 86.4% اجرا گردیده در شهر و ناحیه‌های نزدیک کوهی همانا کشتی این نمود زراعت ادامه دارد. دیوشتیچ، کوهستان مسشاه، عینی، شهرستان استرافشان، پنجکین و اسفره شهر و ناحیه‌های اساسی کارتوشکا پروری ولایت سوخت به حساب می‌روند. اما در این میان ناحیه‌های دیوشتیچ و کوهستان مسجاه از تامین کنندگان اساسی بازار داخلی با کارتوشکا میباشند. نظر به سال گذشته در این دو ناحیه بلندکوه ولایت مساحت کشت کارتوشکا 800 گکتاری زیاد کرده می شود. یکی از راه‌های زیاد نمودن حجم استحصال کارتوشکا و بالام برداشتن صفت آن استفاده تخمی‌های سرحاصل و به منطقه مطابق و رعایت قاعده‌های اگرتکنیکی به مانند سری وقت تامین نمودن زراعت با آب و نوری به حساب می‌رود.
дар вилояти суғд ҷиҳати таъмини фаровонии бозор дар оянда низ бо ворид намудани заминҳои бекорхобида ба гардиши кишоварзӣ раванди кишту парвариши зироат аз ҷумла ғалладонагиҳо, пахта, картошка, сабзавоту полезиҳо тақвият бахшида мешавад ва хоҷагидорон дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ саҳми арзанда мегузоранд. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, вилояти суғд, ахбор. иқлими ноҳияи Шамсиддини Шоҳин барои бунёди боғҳои интенсивӣ ва истеҳсоли меваҳои босифати воридот-ивазкунандаю ба содирот нигаронида шуда хеле мувофиқ аст. бо назардошти ин омили муҳим ва истеҳсоли меваҳои ба бозор рақобатпазир, солҳои охир майдони боғҳои муосир дар ин ноҳияи Баланкӯҳ васеътар мегардад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Гулчеҳраи Саттор. бо мақсади таъмини аҳолӣ бо меваҳои хушсифати истеҳсоли ватанӣ, боғдорони ҷумҳурӣ майдони умумии боғҳои мевадиҳандаро ба зиёда аз 204 000 гектар расониданд ки аз ин шумора 1000 гектараш боғҳои интенсивиянд. бартарии ин боғҳо аз боғҳои анъанавӣ дар он аст ки дар соли 4-ум ва 5-ум бо риояи дурусти агротехникаи парвариш боғдорон метавонанд 40-50 тонна ҳосили босифати мева истеҳсол намоянд. дар натиҷаи нигоҳубину коркарди дуруст хоҷагидорон метавонанд аз 1 гектар боғи интенсивӣ то 35 тонна ҳосили себ ба даст доранду талабгорони меваҳои шаҳдбори Кӯҳистон аз сари замин омада 1 килограммашро 7 сомонӣ ва 1 тоннаашро 7000 сомонӣ харидорӣ намоянд. иқлими Баланкӯҳи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин барои боғҳои интенсивии себ хеле мувофиқ асту хоҷагидорон бо истифода аз усули муосири парвариш аз ин боғҳо фоидаи соф мегиранд. боғҳои интенсивӣ ҳар сол ба пуррагӣ ҳосил медиҳад. ба ғайр аз оне ки ҳосил медиҳад, мо дар вақти гулҳояшро кам мекунем, дар вақти ғурра бошад ғурраша кам мекунем ва ба дараҷаи бисёр мегирад ки хулоса ки то ахири мевара чиндан با همین میوه سر کار میکنیم که حاصل خوب به دست آوریم. майдони умумии боғҳои ҳосилдиҳанда дар ин ноҳия дар маҷмӯъ зиёда аз 2000 гектарро дар бар мегирад ки аз ин 14 гектараш боғҳои интенсивӣ аст. با اصول قطرگی об мондани дарахтони интенсивӣ бисёр фоидаи хуб дорад, чунки об беҳуда сарф намешавад ва дуюм ин ки ҳамаи обе ки дар беқи дарахт мерасад, решаи дарахт онро ба пуррагӣ ҷабида мегиранд. қабати болои замин ки ҳосилхезии замин аст, шусташавӣ намешавад. ҳосилхезиро нигоҳ медоранд. ба қавли хоҷагидорон ин усули парваришу нигоҳубини боғ бартариҳои хеле зиёд дорад, зеро бо камобӣ мутобиқ асту бо ин усули обмонӣ ҳар қатраи оби заруриро решаи дарахт ҷабида мегираду то дергоҳ намнокии атрофи ниҳол таъмин мешавад. сокини ҷамоати деҳоти Терай Назармади Ниёзмат дар 8 сотих қитъаи замини назди ҳавлигиаш бо роҳи обмонии қатрагӣ боғи интенсивии себ бунёд намуда буд ки дар соли 4-ум аз ин масоҳат аллакай 5 тонна ва имсол метавонад самараи хубтар ба даст орад. сокини ҷамоати деҳоти Доғистон Гуландом Самадова низ дар қитъаи замини назди ҳавлигиаш аз ҳисоби себҳои нави галандӣ боғи интенсивӣ бунёд намудаву аз ҳавлии худаш ҳосили босифату фаровони себ ба даст оварда аз фурӯшаш иқтисодиёти хонаводагиашро мустаҳкам месозад. афзалияти зиёди боғҳои муосир хоҷагидоронро ҳавасманд месозад ки ояндаҳои наздик бо истифода аз маслиҳати мутахассисону олимони соҳа ба ин шакли боғдорӣ ки маҳсулнокии баланд дорад гузаранд. мувофиқи таҳлили коршиносон танҳо аз ҳисоби боғҳои анъанавӣ ба ҳисоби миёна агар 5 тонна ҳосил ба даст ояд, истеҳсоли меваҳои шаҳдбори ватанӣ ба 1 миллион тонна мерасад ки ҳам сабади истеъмолӣ таъмин мегардаду ҳам аз ҳисоби содироташ манфиати хуби иқтисодӣ ба даст омада Тоҷикистон дар миқёси ҷаҳон ҳамчун тавлидкунандаи меваҳои лазизу офтобӣ муаррифӣ мегардад, зеро имрӯз мувофиқи ҳисоби оморӣ майдони ин гуна боғҳо ба зиёда аз 200 000 мерасаду захираҳо дар ин самт хеле зиёданд.
соли гузашта дар ҳудуди ноҳияи лахш бар асари баланд шудани маҷрои дарёи сурхоб зиёда аз 1.5 километр шоҳроҳи мошингарди байналмилалӣ пурра хароб гардида буд. бо гузашти як сол қисматҳои вайронгардидаи шоҳроҳ то ҳол пурра барқарор нашудааст. тафсилоти бештар дар гузориши Дигули Маҳмуд. соли гузашта тағйирёбии иқлим ва обшавии пиряхҳо боиси он шуд ки маҷрои дарёи сурхоб ва дигар рудҳои кӯҳӣ дар ноҳияи лахш аз меъёри муқаррарӣ баланд шуда ба хоҷагии халқ махсусан роҳҳои мошингарду хатои барқ хисороти зиёде расонид. аз ҷумла бар асари баланд шудани маҷрои дарёи сурхоб дар километри 250-уми шоҳроҳи аҳамияти байналмилалӣ доштаи ваҳдат рашт лахш сарҳади ҷумҳурии қирғизистон офати табиӣ 400 метр роҳро пурра шуста 600 метри канори роҳро пурра харобу валангор кард. кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои ноҳияи лахш дар ин қисмати роҳ дар як самт ҳаракати мӯътадили нақлиётро барқарор карданд, аммо зарурати аз навсозии ин қисмати шоҳроҳ пеш омадааст то мушкилоти ҷой дошта сари вақт бартараф карда шавад, зеро бо баланд шудани маҷрои дарёи сурхоб дар соли ҷорӣ боз мушкилиҳо бештар мегардад. моҳи августи соли гузашта дар натиҷаи баландгардидани ҳарорати ҳаво сатҳи дарёи сурхоб аз меъёри муқаррарӣ зиёд шуда 900 метр роҳи мошингард дар километри 255 зери об монда ҳаракати нақлиёт пурра қатъ гардид. аз тарафи коргарони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи лахш роҳҳои муваққатӣ кушода шуда то рафту омади нақлиёт таъмин карда шавад, аммо барои иҷрои корҳои асосӣ маблағу техникаҳои пуриқтидор зарур аст то ҳолати роҳҳои мошингарди байналмилалӣ дар ин маҳал ба талаботи бехатарӣ пурра ҷавобгӯ ва барқарор шавад. офати табиӣ дар ин минтақа ба хатти обу барқ низ зарари худро расонида буд ки сохторҳои соҳабӣ қисматҳои харобшударо муваққатан барқарор карданд. аз ин рӯ сохторҳои дар маҳалбудаи вазорати нақлиёти ҷумҳуриро зарур аст ки дар ду макони харобшудаи шоҳроҳи аҳамияти байналмилалӣ доштаи ваҳдат рашт лахш сарҳади ҷумҳурии қирғизистон барқарор намудани 1 километру 600 метри аз офат зарардидаро сари вақт анҷом диҳанд то барои ҳаракати мӯътадили нақлиёт боз ягон мушкилӣ эҷод нашавад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи лахш. иттиҳоди давлатҳои мустақил уфуқҳои нави ҳамкории гуманитарӣ таҳти ҳамин унвон дар шаҳри Душанбе форуми 18-уми зиёёни эҷодкор ва илмии давлатҳои иштирокчии иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор шуд. Зафар Қаюмзода гузориш медиҳад. дар заминаи баргузории форум зиёёну эҷодкорон ва роҳбарони муассисаҳои илмии кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил бо намоиши дастоварду натиҷаҳои илмии муассисаҳои илмию таҳқиқотии Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон шинос шуданд. дар ин замина натиҷаи таҳқиқоти олимону кормандони муассисаву сохторҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ба меҳмонон муаррифӣ гардид. барои иштирок дар ин ҳамоиши сатҳи баланд 300 нафар зиёёну эҷодкорони варзида ва роҳбарони муассисаҳои илмии кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба Тоҷикистон ташриф оварданд. дар форум муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ роҳбарияти Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон хазинаи байнидавлатии ҳамкориҳои башардӯстонаи кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил намояндаи махсуси президенти Федератсияи Русия оид ба ҳамкориҳои байналмилалии фарҳангӣ иштирок намуданд. таъкид гардид ки бо шарофати истиқлоли давлатӣ ва татбиқи сиёсати муваффақи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Тоҷикистон дар асоси принсипи сиёсати хориҷии дарҳои кушода бо беш аз 180 кишвари ҷаҳон робитаҳои дӯстонаро ба роҳ мондааст. дар ин замина ҳамкориҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бо мамлакатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ва кишварҳои дигари ҷаҳон рушд меёбанд. гуфта шуд ки яке аз соҳаҳое ки бо низом
ва густариши ҳамкориҳои давлатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил мусоидат менамояд соҳаи илм мебошад. Ба роҳ мондани ҳамкориҳои густурда бо хазинаи байнидавлатӣ, ҳамкориҳои башардӯстонаи кишварҳои узви иттиҳоди давлатҳои мустақил ва баргузор намудани ин форуми сатҳи байналмилалӣ дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе барои мустаҳкам гардидани ҳамкориҳои кишварҳои муштаракулманофеъ заминаи бештар мегузорад. Илм олимонро муттаҳид месозад ва ин форум имкони васеъи муоширату табодули таҷрибаро барои рушди ҳамкориҳои илмиву эҷодӣ байни кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил фароҳам овардааст. форумҳои зиёёни илмӣ ва эҷодии кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил бузургтарин чорабинии башардӯстона дар мамлакатҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил ба ҳисоб рафта, дар он фаъолияти соли гузашта, натиҷагирӣ ва нақшаҳои чорабиниҳои муштарак доир ба масъалаҳои мубрами ҳамкорӣ дар соҳаҳои илм, маориф, фарҳанг, иттилоот, сайёҳӣ, варзиш ва кор бо ҷавонон муайян карда мешаванд. Тоҷикистон маротибаи дуввум аст ки ин ҳамоиши байналмилалиро дар сатҳи баланд мизбонӣ менамояд. Дар форуми иттиҳоди давлатҳои мустақил уфуқҳои нави ҳамкории гуманитарӣ, ҷоизаи асосии байнидавлатии иттиҳоди давлатҳои мустақил, ситораҳои иттиҳод барои дастовардҳои барҷаста дар соҳаи саноат, илм ва маориф ва ҷоизаи ҷавонони иттиҳоди давлатҳои мустақил, иттиҳоди дебютҳо ба ғолибон супорида шуд. форуми зиёёни эҷодкор ва илмии кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил пагоҳ 15 май низ идома меёбад. дар шароити феълӣ ҳифзи марзу бӯми кишвар ва ҳимояи манфиатҳои миллию давлатӣ барои ҳар фарди огоҳу бедордил қарзи шаҳрвандӣ ба ҳисоб меравад. давоми 2 рӯз мешавад ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон санҷиши омодагии ҳайати захираҳои сафарбарӣ, қувва ва воситаҳои ҳудудӣ идома дорад. доир ба ин мавзӯъ гурӯҳи эҷодӣ маркази матбуот ва иттилооти вазорати мудофиаи кишвар аз ноҳияи 5 гузориш таҳия намуда. бо мақсади дар сатҳи баланд ташкилу гузаронидани санҷиши омодагии ҳайати захираҳои сафарбарӣ, қувва ва воситаҳои мудофиаи ҳудудӣ субҳи барвақти рӯз бо давлати комиссарияти ҳарбии ноҳияи 5 вилояти хатлон, сокинони ҷинси марди аз 18 то 55-солаи ноҳия, сохторҳои дахлдор ва дигар қишри фаъоли ҷомеа дар майдони баргузории ҷамъомад саф ороста буданд. дар оғози ҷамъомад вобаста ба дастуру супоришҳои сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти таъмини мудофиаи давлат, ҳифзи боэътимоди сарҳади давлатӣ ва дар маҷмӯъ баланд бардоштани қудрати дифоии мамлакат роҳбарияти вазорати мудофиа баромад намуда, иҷрои вазифаҳои аз ҷониби пешвои миллат вогузор гардида дар ин самтро аз ӯҳдадориҳои муҳиму аввалин дараҷаи ҳар як шаҳрванд арзёбӣ карданд. сокинони ин ноҳияи назди сарҳадии мамлакат бошанд, омодагии худро доир ба иҷрои вазифаҳои масъулиятноки шаҳрвандӣ дар назди давлат ва мардуми Тоҷикистон бо ибрози садоқат ба ватан, шарафхонӣ ба сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳ ва таҳти шиори Тоҷикистон ба пеш нишон доданд. дар ноҳияи 5 чун дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ бо ҷалби васеъи мардум, махсусан нафарони дар эҳтиёт қарор дошта, чорабинӣ баргузор гардид. албатта мо насли имрӯза вазифадор ҳастем ки бобати ҳимояи марзу бӯми кишвар ва хати сарҳади давлатӣ, таъмини амнияти шаҳрвандон, тарбият намудани ҷавонон саҳмгузор бошем ва онҳоро дар роҳияи ватандӯстӣ, худогоҳӣ, худшиносӣ ва ҳимояи албатта хати сарҳади давлати дӯст доштани ин ватан тарбият намоем. бояд таъкид кард ки зимни санҷиши ҳолати омодагии қувва ва воситаҳои мудофиаи ҳудудӣ ва ҳайати шахсии захираҳои сафарбарӣ дар ноҳияи 5 вилояти хатлон миқдори зиёди техникаҳои хоҷагии халқ ҷамъ оварда шуда, бо омодагии ҳамаҷониба ба ҷамъомаду машғулиятҳои пешбинӣ гардида фаро гирифта шуданд. дар рафти ҷамъомад ба хотири қадршиносии иштирокчиён ё худ захираҳои эҳтиётии артиши миллӣ саҳми назарраси падару модарон дар таълиму тарбияи фарзанд ва дар рӯҳияи садоқатмандӣ тарбия намудани ҷавонони синни даъватӣ ба як қатор падару модарони сарбозон сипосномаҳои вазорати мудофиа тақдим карда шуд. ҳамзамон дар ин қисмати чорабинӣ чанде аз шаҳрвандони дар эҳтиёт қарор дошта низ бо рутбаҳои навбатии ҳарбӣ сарфароз гардонида шуданд. дар истоди минтақаи мудофиаи ҳудудии ноҳияи 5 сардори истоди генералии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар назди ҳайати иштирокчиёни он баромад намуда, ба сатҳу сифати ташкили чорабиниҳои санҷишии доир гардида баҳои муносиб дод.
ضمناً تاکید کرده شد که ما باید از هر وقت بیشتر هوشیار و زیرک باشیم و بهر اجرای وظیفه‌های در این سمت بر عهده داشته دائما با مسئولیت و حس بلند وطن دوستی عمل نماییم. давоми 2 рӯз аст ки дар шаҳри панҷакен даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст идома дорад. дар ин марҳилаи озмун зиёда аз 500 нафар иштирок доранд. гузориши далери бозор ва шоҳҳусейн солиев. озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз иқдомҳои наҷибонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад ки шумораи зиёди китобхонону китобдӯстонро ба ҳам оварда ҷиҳати рушди минбаъдаи зеҳни онҳо мусоидат мекунад. дар шаҳри панҷакен низ китобдӯстони зиёд барои иштирок ва ҳамин гуна ғолиб гардидан дар ин озмун миёни ҳам рақобати солим менамоянд. ҳар яке онҳо бо тайёрии ҷиддӣ ба озмун ҳозир гардида дар назди ҳайати ҳакамон ҳунару малакаи худро нишон медиҳанд. бо орзуи дар зиндагӣ пайдо намудани фуруғи ростин саҳфа китобҳои гаронбаҳоеро хондам, то ки аз фуруғи субҳи доноӣ фардои худро мунаввар гардонам. агар барои равшан гардонидани олам офтоб лозим бошад, пас барои равшан гардонидани маънавиёти одам китоб чизи асосӣ аст. мо насли ҷавони тоҷикистон хушбахттарин инсонҳое ҳастем ки ба бахти бузургамон чунин сарварро болои сарамон оварда. ҳамон сарваре ки дӯстдорандаи китоб асту баҳри мо наврасону ҷавонон чунин озмунҳоро роҳандозӣ менамояд. ҷавобан ба ин ҳама ғамхориҳояшон ваъда медиҳам ки насли ватандӯсту ватанхоҳ ба вой расида идомадиҳандаи кору пайкори пешво мегардем. дар даври шаҳрии озмуни мазкур иштирокчиён аз рӯи 4 номинатсия адабиёти кӯдакону наврасон ва осори шифоӣ, адабиёти классикӣ, адабиёти муосири тоҷик ва адабиёти ҷаҳон миёни ҳам рақобат намуданд. соли сеюм аст ки дар ин озмуни бонуфуз иштирок меварзам ва соли гузашта то даври вилоятӣ рафтам, аммо имсол бо тайёрии ҷиддӣ омадаам дар ин озмун ва ният дорам ки то даври ҷумҳуриявӣ рафта сазовори ҷойҳои намоён гардам. зикр кардан ба маврид аст ки дар шаҳри панҷакен соли ҷорӣ ҳайати ҳакамон аз ҳисоби омӯзгорони соҳибтаҷрибаву кордон аз маркази вилояти суғд, шаҳри хуҷанд ва худи шаҳри панҷакен шоирону нависандагон ва рӯзноманигорон интихоб шуда барои баргузорӣ ва қадршиносии ғолибони даври шаҳрии озмун 347400 сомонӣ ҷудо гардидааст ки нисбат ба соли гузашта 2 баробар зиёд мебошад. боиси зикр аст ки рафти озмун воқеан дар сатҳи ниҳоят оли, дар сатҳи баланд баргузор шуд. доварон устодони донишгоҳҳо аз маркази вилояти суғд шаҳри хуҷанд, инчунин устодон аз донишгоҳҳо, коллеҷҳо ва мактабҳои шаҳри панҷакен ва ҳамин онҳое ки дар номинатсияҳои гуногуни фуруғи субҳи доноӣ ширкат варданд баҳоҳои сазовори худро доданд. воқеан ҳам имрӯз масъалаи бедор намудани шавқу рағбати насли наврас ба китобхонӣ дар мадди назари ҳукумати ҷумҳурӣ қарор дошта барои дар қалби кӯдакону наврасон ва донишҷӯён ҷой додани муҳаббати китобхониву илмдӯстӣ аз ҷониби раҳбарияти кишвар пайваста тадбирҳои зарурӣ амалӣ мегардад. ёдовар мешавем ки соли гузашта иштирокчиёни озмун аз шаҳри панҷакен то ба даври ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст роҳхат гирифта. дар он ҷо 4 нафари онҳо соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. далери бозор, шоҳусайн солиев, шаҳри панҷакен, ахбор. дар ноҳияи файзобод даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст баргузор гардид. дар даври ноҳиявии озмун зиёда аз 100 нафар иштирок намуда маҳорати сухандонию суханварии хешро муаррифӣ намуда. гузориши маҳмадалӣ абдукарим дар ин хусус. даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст бозгӯи он аст ки насли наврас ва хурду бузурги ноҳияи файзобод бо ҳидоятҳои раҳнамунсоз ва маорифпарваронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯзҳо рӯ ба муассисаҳои фарҳангӣ оварда китобро барои худ рафиқи беҳтарин меҳисобанд. онҳо хуб дарк менамоянд ки мутолиаи бештари китоб ва бархурдор гардидан аз асарҳои пурмазмун захираи луғавии инсонро бой менамояд. дар даври ноҳиявии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст дар ноҳияи файзобод аз шумораи 410 нафар иштирокчӣ ғолибони даври аввали озмун осиноти 6 сола мебошад ки бо қироати шеърҳои кӯдакона имрӯз аз дӯст доштани ашъори адибони тоҷик башорат медиҳад.
آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است با سرپرستی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از سال 2019 این جانب در سراسر مملکت برگزار می‌گردد. آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است سال هفتم است که در مملکت برگزار گردیده. هدف اصلی آزمون پیش از همه بلند برداشتن ذوق کتابخوانی، تقویت نیروی ذهنی، دریافت چهره‌های نوی سخنور و سخندان، ارج گذاشتن به ارزش‌های ملی و فرهنگی، انکشاف قابلیت ایجادی، تحکیم احساس خودآگاهی و خودشناسی، تکمیل ذخیره لغوی، تقویت جهان معنوی میان اهالی کشور از جمله خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی، خوانندگان و دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی، میانه و عالی کسبی، بعد از مؤسسه‌های تحصیلات کسبی، آموزگاران همه زینه‌های تحصیلات، خادمان علمی و ادبی مؤسسه‌های علمی و ایجادی، فرهنگ و صنعت، کلانسالان، نمایندگان کسب و کار گوناگون و دیگر طبقه‌های اهالی کشور دایر می‌گردد. من تایرا فرهنوش، خواننده صنف دهم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 2 به نام سید مراد سلیموف در آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است اشتراک می‌نمایم. من نامیناسیون ادبیات کلاسیک را انتخاب نمودم، زیرا آثار گرانبهای و معنوی که از گذشتگان سخندانمان به ما به میراث مانده است نه تنها زیبایی و حکمت بلکه افتخار و حس وطندوستی را در قلب ما جوانان و نورسان زنده نگاه می‌دارد. خوشبختانه طبق امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سال 2025 در روند برگزاری آزمون در اساس تغییرات بار اول شهروندان از دولت‌های خارج مملکت هم می‌توانند اشتراک نمایند. در دور ناحیوی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است. غالبان دور اول آزمون از روی 4 نامیناسیون ادبیات کودکان و نورسان، ادبیات کلاسیک تاجیک، ادبیات معاصر تاجیک و ادبیات جهان شرکت ورزیدند. نظرسنجی و بهای گذاشته حکمان بهترین ها را دریافت نموده به دور منطقوی و جنبستی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است راهنمون می نماید. محمد علی عبدالکریم، ایوب محموراد، فیض‌آباد اخبار. اما سال 15 می روزی بین المللی آیله تجلیل کرده می شود. با افتخار این سنه در شهر و نویاهای مملکت چهاربینی‌های گوناگون معرفتی فرهنگی برگزار گردید. گزارش تهیه نماینده همکاران ما ادامه بخش این موضوع است. بالارروی معرفت حقوقی شهروندی و روزگارداری آیله‌ها، سالم و استوار و پایدار نگاه داشتن آیله‌ها، کاهش دادن شماره بیکارشوی اقلینیکا و بی‌سرابان ماندن فرزندان، بالا بردن مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت کودک، آماده سازی جوانان به حیات مستقلانه و هدایت نمودن آنها جهت نگاهبین و پرستاری والدین از وضع عائلوی یکچند عائله‌های بهترین بازدید به عمل آوردند. هیئت حکمان شهری بخصوص از طرز عائله‌داری، مناسبت زن و شوهر در زندگی، تربیت عائلوی در راهی دانش‌اندوزی، شرکت فرزندان در آزمون‌های جمهوریوی، المپیادهای سطح آسیایی و بین المللی، انتخاب کسب، فرهنگ آماده سازی دختران و بانوان و حیات مستقلانه و دیگر پهلوهای طلبات نظامنامه دور شهری آزمون‌های جمهوریوی عائله بهترین و عائله نمونوی از عائله‌های شهروندان شهر و دهات دیدن کردند. حکمان معلوم نمودند که اکثر عائله‌های در شهر و دهات استراوشن عمر بسر برنده طفل استقلالات دولتی و وحدت سراسری زندگی و فراغت شایسته دارند. عائله‌های شریف سنگینوف و سایمت سنگینوف از دهه صوفی عریف، تیمور عابدوف آموزگار مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 56 و شهادت اصلان و از دهه زرنسار، طالب صالح و محترم صالح و آموزگار گیمنازی رقم 1، جمعبای محمدیاروف و قمره محمدیاروف از شهرک دلشاد جماعت دهات قلعه کلان در شهر استراوشن از بهترین ها دانسته شدند. با رضایت افکار حکمان، عائله‌های شریف سنگینوف و طالب صالح غالبان دور شهری دانسته به دور ولایتی آزمون‌های عائله بهترین و عائله نمونوی را خطا به دست آوردند. در باغ فرهنگی فراغتی ناحیه رودکی در فضای ایدانه روز بین المللی عائله تجلیل گردید.
дар чорабинии идона намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи рӯдакӣ, бахши сабти асноди ҳолати шаҳрвандии ноҳия ва дигар намояндагони касбу кори гуногун иштирок намуданд. дар саҳни боғ ороиши дастурхони хонавода, анвои гуногуни нон ва таомҳои миллӣ, либосҳои арӯсии қадимӣ ва замонавӣ, ҳунарҳои дастӣ аз қабили қолинбофию адрасбофӣ ва дигар дастовардҳои сокинони меҳнатдӯсти ноҳияи рӯдакӣ ба тамошо гузошта шуд. инчунин зимни ҳамоиш бо аъзои оилаҳои бароманди ноҳия суҳбати озод барпо карда шуда, масъалаҳои мубрами ҳаёти имрӯзаи ҷомеа доир ба бунёди оилаи солим ва тарбияи насли ояндасоз, ҳалли дурусти масъалаю мушкилоти оилавӣ, ҷалби ҷавонон ба зиндагии хуш, ҷараёни инкишофи зиндагӣ ва рушди ҷомеа баррасӣ шуданд. зимни баргузории чорабинии идона иброз гардид ки оила ва суннатҳои оиладорӣ дар оинҳои мардумии тоҷик ба фарҳанг ва маърифати миллати кӯҳанбунёдамон асос ёфта, он ниҳоди муқаддас эътироф гардидааст. мақсад аз таҷлили ин рӯз устувор гардонидани оилаҳо, баланд бардоштани арзишҳои оилавӣ ва ҳалли мушкилоти мавҷудаи он мебошад, зеро беҳтарин арзишҳои инсонӣ аз қабили муҳаббату садоқат, самимияту вафодорӣ ва ҳамдигарфаҳмиву таҳаммулгароӣ маҳз дар оилаи солим ташаккул меёбанд. таъкид гардид ки оила ҳамчун унсури асосии ҷомеа аз қадимулайём ҳамеша нигоҳдорандаи беҳтарин арзишҳои инсонӣ, фарҳанг, маданият, идомаи таърихии наслҳо ва омили мустаҳками инкишоф буд ва мемонад. мафҳуми оилаву хонадорӣ барои миллати тоҷик намунаи шоистаи суннатҳои баланди ниёгон мебошад. бахшида ба рӯзи байналмилалии оила ба 4 ҷуфт навхонадорон шаҳодатномаи ақди никоҳ, ба 10 нафар волидани кӯдакони навзод шаҳодатномаи таваллуд, ҳамчунин ба нафароне ки дар рушди соҳаи гуногуни ҷомеа саҳми арзанда гузошта, ҳамчун оилаҳои намунавии солиёни зиёд дар тарбияи насли шоистаи замон ва фарзандон муваффақ ҳастанд, тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. дар фарҷом баҳри болидарӯҳии меҳмонон ва сокинон барномаи рангини фарҳангӣ пешниҳод гардид ки хотири иштирокчиёни чорабиниро шод намуд. оила дар фарҳанги миллати тоҷик ҷойгоҳи хоса дошта, тарбияи ахлоқию маънавии инсон дар он ҷо сарчашма гирифта дар ҷомеа ташаккул меёбад. бо ин мақсад дар ноҳияи файзобод бахшида ба рӯзи байналмилалии оила таҳти унвони оила макони меҳру муҳаббат чорабинии маърифатии фарҳангӣ баргузор карда шуд. дар чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва оилаҳои намунавӣ иштирок карданд. таъкид карда шуд ки оила дар фарҳанги мардуми кӯҳанбунёди тоҷик ҳамчун ниҳоди муқаддас эътироф гардидааст, зеро беҳтарин арзишҳои инсонӣ аз қабили муҳаббату садоқат, самимияту вафодорӣ ва ҳамдигарфаҳмиву таҳаммулгароӣ маҳз дар оила ташаккул меёбанд. зикр карда шуд ки оила сутуни ҷомеа ба шумор меравад. ин пайванди ногусастанӣ асрҳо инҷониб идома дошта, ҳукумати мамлакат оила ва арзишҳои волои оиладориро дар сиёсати меҳвари худ қарор дода, ҷиҳати бунёди оилаҳои солим ва тарбияи насли наврас тадбирҳои муҳимро амалӣ менамояд. дар ҳамоиш аз тарафи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи файзобод ба якчанд оилаҳои намунавии ноҳия сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. мавриди тазаккур аст ки оила ва суннатҳои оиладории миллати тоҷик аз ҷавонмардию футувват, озодагию озодманишӣ, хайрхоҳиву накӯкорӣ, инсонпарварию башардӯстӣ ва адолатпешагӣ сарчашма мегирад. барномаи маърифатии фарҳангӣ бо барномаи консертӣ ки тараннумгари васфи модар ватан буд ҷамъбаст гардид. мо ватанамонро тоза нигоҳ медорем. таҳти ҳамин унвон дар шаҳри бохтар аксияи тозагӣ доир шуд ки дар он кормандони касбу кори гуногун ва ҷавонон иштирок намуданд. гузориши Самандар Шоев ва Искандари Саид. ҷиҳати тақвият бахшидани корҳои ободониву созандагӣ, тозаву озода нигоҳ доштани кӯчаву хиёбонҳо, гулгашту майдонҳо дар шаҳри Бохтар бо ибтикори Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон аксияи ҳизбӣ зери унвони «Мо ватанамонро тоза нигоҳ медорем» гузаронида шуд. кормандони Кумитаи иҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон аз худ ташаббус нишон дода ба ҳашари дастаҷамъона баромаданд ва ҷӯйҳои обпартои канори роҳҳои нақлиётгарди шафати бинои маъмурии Кумитаи иҷроияро аз ҳар гуна паспартов, алафҳои худрӯй ва такшини қуму сангрезаҳоро тоза намуда, дар тозаву озода гаштани муҳити атроф саҳми муносиб гузоштанд. аксияи ҳизбӣ зери унвони «Мо ватанамонро тозаю озода нигоҳ медорем» доир гардида истодааст.
акция мазкур дар 25 шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо иштироки волонтерон ва аъзо ҷонибдорони ҳизби халқи демократии тоҷикистон баргузор гардида истодааст. дар вилояти Хатлон даҳҳо мавзеъҳои таърихӣ мавҷуд буда ҳамарӯза садҳо нафар сайёҳони дохиливу хориҷи кишвар ба тамошои ин маконҳои таърихӣ меоянд. аз ин лиҳоз бояд ҳар як сокини шаҳри Бохтар аз худ масъулияти баланди шаҳрнишинӣ нишон дода дар тозаву озода нигоҳ доштани муҳити атроф ҳиссагузор бошанд. ҳадаф аз роҳандозӣ намудани аксияи навбатии мо ватанамонро тоза нигоҳ медорем низ пеш аз ҳама ба тозаву озода нигоҳ доштани муҳити зист, таъмини фазои созгору рӯҳиябахш ба ҷомеа, даъвати мардум ба тозакорӣ ва сабзкорӣ ва инчунин ба кишвари сабз табдил додани ин сарзамини биҳишт осон мебошад. Самандар Шоев, Искандари Саид, шаҳри Бохтар, Ахбор. با مقصد حفظ و نگهداشت و تازگی طبیعت زیبای دیار، کارمندان بخش حفظ محیط زیست ناحیه بلجوان هر هفته روزهای استراحتی طریق حشرهای دست جمعانه با تازگی محیط زیست مشغول می‌شوند. گزارش رحمتعلی نصری. балҷувон яке аз ноҳияҳои зебоманзари кишвар ба шумор рафта бо бунёди биноҳои хуштарҳу замонавӣ, роҳу гулгаштҳо ва манзараҳои марғубону такрораш дили ҳар бинандаро ба худ ҷалб менамояду шумораи сайёҳон ҳам ба ин мавзеъ сол аз сол афзоиш меёбад. бо мақсади ҳифзу нигаҳдошти ин табиати зебои диёр, кормандони бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки дар ҳифзу нигаҳдошти табиат ва тозагии он ҳамеша саҳмгузор бошанд. ин навбат дар аксияи тозагии маҳал ва соҳил ки дар ҳудуди ноҳия баргузор гардид, ташкилоту муассисаҳо сокинон иштирок карда ду шафати роҳи мошингузаро аз деҳаи саримазори ҷамоати деҳоти хуррамшаҳр ва ҳудуди ҷамоати деҳоти сафедчашмаи ноҳия то маркази шаҳрак тоза карданд. ҳамчунин гирду атрофи биноҳои маъмурию истиқоматиро аз ашёҳои пластикию хасрӯбаҳо тоза карда, партовҳои сахти маиширо аз сой берун бароварда тариқи техникаҳои лозима ба ҷои махсус бурда безарар гардониданд. оиди аксияи тозагии маҳаллу соҳил бо 5 ҷамоати ноҳия мувофиқа карда ҳар як рӯзи шанбегӣ бояд гуфт ки ноҳияи балҷувони вилоят Хатлон бо шарофати соҳиби истиқлолии кишвар ва таваҷҷуҳи пайвастаи ҳукумати ҷумҳурӣ дар ҳоли рушд қарор дошта, олами набототу ҳайвонот ва мавзеъҳои тамошобоби ин қисмати кӯҳистони мамлакат мавриди назари сайёҳони дохилию хориҷӣ қарор гирифтааст. ин аст ки кормандони бахши ҳифзи муҳити зисти ноҳия баҳри вусъат додани тадбирҳои беҳдоштӣ пайваста ташкил ва гузарондани чунин тадбирҳои дастҷамонаро ба роҳ мемонанд ва ҳамеша миёни аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд ва ба ин васила муҳити атрофро дар 4 фасли сол тозаю назаррабо нигоҳ дошта баҳри қабулу истиқболи сайёҳон ҳар гӯшаи ноҳияро зинатафзо менамоянд. тозагӣ ва ҳифзи муҳити зист на танҳо масъулияти кормандони соҳа, балки қарзи шаҳрвандии ҳар як сокини ноҳия ба шумор меравад. раҳматалӣ назрӣ, эраҷи қурбоналӣ, сайҳомид шариф, ноҳияи балҷувон, ахбор. дар доираи корҳои ободонию созандагӣ ҷиҳати истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Восе бо ҷалби кормандони ниҳодҳои гуногун гулҳои ороишии мавсимӣ шинонида шуд. гузориши Анваршоҳ Сайдализода. дар ноҳияи Восе баробари корҳои ободонию созандагӣ баҳри сазовор пешвоз гирифтани ҷашнҳои миллӣ, инчунин ҷиҳати тозаву озода нигоҳ доштани муҳити зист, шинонидани гулҳои ороишию мавсимӣ тибқи нақша рӯзҳои истироҳатӣ ба роҳ монда мешавад. ташкилу ба роҳ мондани чунин тадбири беҳдоштӣ дар самти баландбардоштани маърифати экологии сокинон, ҳифзи табиати зебои як гӯшаи диёр ва таъмини фазои хуби истироҳату фароғати сокинон дар ин мавзеъ бетаъсир нахоҳад монд. иштирок чунин тадбири ободонӣ ҳамзамон ин равандро василаи хуби зебову дилкаш намудани симо, беҳтар гардидани вазъи инфрасохтор ва фароҳам гардидани шароити мусоид барои меҳмонони дохилу хориҷ ба ин сарзамин арзёбӣ менамоянд. тасмим гирифтем гирду атрофи муассару тозаву озода намуда, инчунин дар гулгашт зиёда аз 2000 бех гулҳои ороишӣ шинонем.
дар доираи чунин корҳои ободонӣ ҳамзамон баҳри беҳтар намудани вазъи эпидемиологӣ, тоза намудани гирду атрофи ташкилоту идораҳо бо иштироки васеъи кормандон рӯзҳои суръатӣ аксияҳои ободонӣ гузаронида мешаванд. Ин тадбир дар муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарии ноҳия ба роҳ монда шуда, кормандон дар саҳни ҳавлии муассиса гулҳои ороишӣ шинониданд. Масоати 32 сотих қитъаи заминҳои назявлигии муассиса самаранок истифода гардида, инҷо барои сеғизо гардонидани хӯроки кормандон сабзавотҳои гуногун кишту парвариш карда мешаванд. Чунин ободкориҳо агар аз як ҷиҳат ба симои зоҳирӣ назди бинову иншоот ва маркази шаҳру ноҳияҳои кишвар ҳусни бештар зам намояд, аз ҷониби дигар муҳити экологӣ ва гирду атрофро боз ҳам софу беғубор менамояд, ки таъсири он ба саломатӣ ва ҳолати рӯҳу равонии инсон аз манфиат холӣ нест. Анваршоҳ Саидализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Восеъ, Ахбор. амалишавии барномаҳои давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040 бо мақсади иҷрои бандҳои ҳадафи мазкур имрӯзҳо дар шаҳри Ҳисор корҳои зарурӣ сомон ёфта ташкили ниҳолхонаҳо дар назар дошта шудааст. гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030. Дар замина ба ин ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи давлатии кабудизоркунии ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2040-ро ба тавсиб расонид, ки танзими тавозуни табиӣ, мутобиқшавӣ ба раванди тағйирёбии иқлим, беҳтар кардани вазъи экологии кишвар, муҳайё намудани шароити муҳити зисти солим ва бартар аз ҳама гузариши кишвар ба иқтисодиёти сабз асосҳои ҳадафҳои онро ташкил медиҳад. вобаста ба ин дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат тадбирҳои васеъ намудани ҷангалзорҳо, кабудизор кардани хиёбону гулгаштҳо ва боғу маконҳои истироҳатӣ рӯи даст гирифта шудааст, ки дар ин зимн натиҷаҳо назар расанд. Дар шаҳри Ҳисор бобати татбиқи бандҳои барномаи кабудизоркунӣ чораҳои мушаххас амалӣ гардида, кор дар ин самт бо нерӯи тоза идома дорад. Хусусан татбиқкунандаи ин ҳадафи ҳукумати кишвар дар самти сабзкорӣ, Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин минтақа бо мақсади рушди соҳа ва амалисозии нишондодҳои барномаи мазкур бунёди ниҳолхона ва беҳтар намудани фаъолияти онҳоро рӯй даст гирифтааст. Сарсабзию хуррамӣ ва зебогии маркази шаҳру гулгаштҳои он самараи фаъолияти хуби парваришгоҳҳои мазкур буда, дар ин замина нақши мутахассисону ниҳолпарварон арзанда мебошад. дар ин зимн нигоҳубини хуби ниҳолон ва ба содирот омода намудани онҳо низ аз ҳадафҳои дастандаркорон аст. тибқи нишондодҳои оморӣ, агар нақшаи дурнамои 3 моҳа дар ҳудуди шаҳри Ҳисор шинонидани 15 000 бех ниҳол бошад, иҷроиши он ҳудуди 38 000-ро убур кардааст, ки аз ин нишондод беш аз 30 000-ашонро дарахтони мевадиҳанда ташкил медиҳад. яъне бо риояи дурусти корҳои аграрӣ, масъулият ва иродаи қавии кормандон дар самти парвариши ниҳолу сабзгардонӣ ин натиҷа ба даст омадааст. ташкил ва васеъ намудани майдони парвариши ниҳол ва гармхонаҳо ҷиҳати нигоҳдории он аз марҳилаҳои аввали рӯидан, нақшаҳои баъдии бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳри Ҳисорро ташкил медиҳад, ки кор дар марҳилаи ибтидоӣ аллакай ба анҷом расидааст. бахшда ба рӯзи ҷаҳонии футбол дар муассисаи давлатии маркази миллии тиббии Тоҷикистон шифобахш мусобиқа оид ба футболи хурд баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол дар муассисаи давлатии маркази миллии тиббии Тоҷикистон шифобахш мусобиқаи футболи хурд байни кормандон баргузор гардид. дар мусобиқаи мазкур масъулин, кормандони соҳа ва намояндагони Кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Сино иштирок намуданд. зимни баргузории чорабинӣ иброз гардид, ки футбол маҳбубтарини намуди варзиш байни сокинони ҷаҳон, хосан мардуми Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дар таҳкими сулҳу субот ва дӯстиву ҳамгироии халқу миллатҳои дунё мусоидат менамояд. футбол дар ташаккули тарзи ҳаётисолим нақши муҳим дорад. дар мусобиқаи футболи хурд, ки байни кормандони муассисаи давлатии маркази миллии тиббии Тоҷикистон шифобахш роҳандозӣ гардид, маҳорату малакаи футболбозии худро нишон доданд. маврид ба зикр аст, ки футбол байни аҳолии Тоҷикистон нисбат ба дигар намуди варзиш маҳбубияти бештар дорад. футболи тоҷик бо андешидани тадбирҳои амалӣ ва ояндагирона аз ҷониби президенти Федератсияи футболи мамлакат муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар 10 соли охир ба гунаи бесобиқа рушд намуд. тими миллии кишвар ва дастаҳои футболи мамлакат дар мусобиқаҳои бонуфуз иштирок карда, футболи тоҷикро ба таври шоиста муаррифӣ намуданд. дар охир ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм муайян гардида бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд.
در دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام محمد آسیمی بخشیده به روز جهانی فوتبال مسابقه عاید به فوتبال خرد آغاز گردید. گزارش در این خصوص. امروز با اشتراک ریاست دانشگاه تکنیکی تاجیکستان به نام اکادمیک محمد آسیمی نمایندگان کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه شاه منصور مسابقه ورزشی بین کارمندان و آموزگاران دانشگاه مذکور عاید به فوتبال خود بخشیده به اعلان گردیدن 25 می روز جهانی فوتبال آغاز گردید. ابراز شد که هدف برگزاری بازی فوتبال عملی نمودن برنامه رشد فوتبال در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2022-2026 تجلیل نمودن روز جهانی فوتبال که با تشبث پرزیدنت اساسیاسیون فوتبال آسیای مرکزی پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان محترم رستم امامعلی اعلان گردیده است و ترغیب و تشویق طرز حیات سالم بین کارمندان و آموزگاران میباشد. گفته شد که فوتبال یک نماد ورزش پدیده فرهنگی و عمومی جهانی است که مرزهای ملی، مانع‌های زبانی و تفاوت‌های اجتماعی و اقتصادی را عبور می‌نماید. این یک ورزشی است که جهان را متحد می‌سازد و با زبان اونیورسالی سخن می‌گوید که به همگان معلوم است، یعنی از کوچه‌های پرمخلص شهرهای بزرگ سر کرده تا دهه‌های دوردست‌ترین جهان فوتبال را می‌شناسند و بازی می‌کنند. هدف از تشکیل و برگزار نمودن مسابقه ورزشی این مستحکم نمودن همدیگر فهمی، دوستی و رفاقت و معین نمودن بهترین فوتبال بازان در بین کارمندان و آموزگاران میباشد. در مسابقه 12 دسته از حساب تیم ریاست و فاکولتیت‌ها بین هم سبقت می‌نمایند. 18 می سالی روان بخشیده به روز جوانان تاجیکستان و 34 سالگی استقلالی دولتی در مملکت مسابقه دوی ملی و ماراتون ولسیپدرانی برگزار می‌گردد. گزارش در این خصوص. چند روز است که در مرکز شهرنوی مملکت چرابینی‌های مختلف فرهنگی ورزشی بخشیده به روز جوانان ادامه دارد. روز 18 می سالی روان به استقبال روز جوانان تاجیکستان و 34 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در سراسر جمهوری دوی ملی و ماراتون ولسپورانی با یک شکوه شامت خاصه برگزار می‌گردد. همه ساله یک شنبه 3 ماه می در سراسر جمهوری دوی ملی و ماراتون ولسپورانی با استارت یگانه یعنی در یک وقت آغاز می‌شود. مورد ذکر است که مسافه دوی ملی در پایتخت کشور زیاده از 10 کیلومتر را در بر گرفته ساعت 7 صبح از درآمدگاه محله چهارباغ آغاز گردیده اشتراکچیان آن توسط خیابان حافظ شیرازی تا نوروزگاه با هم سبقت میکنند. در این زمینه انفراساختاری موجوده ساحه نوسازی شده انشاءات‌های زیادی نوی ورزشی با شرایط معاصر در همه شهرهای مملکت بنیاد گردید. با استفاده از امکانیت و دستگیری همیشگی حکومت مملکت ورزشگران در مسابقه سطحی بلند اشتراک فعالانه نموده پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان را بلند می‌بردارند. دوام چند سال اخیر پایتخت مملکت شهر دوشنبه مرکزی برگزاری مسابقه سطحی جهانی و بین المللی گردیده است. دوام چند سال اخیر نزدیک 2 میلیون اهالی مملکت در دوی ملی اشتراک کرده در تحکیم طرز حیات سالم، رشد و انکشاف ساحه ورزش، عمومیت تربیت جسمانی سهمی ارزنده گذاشتند. بینندگان گرامی، نشر مفصلی برنامه اطلاعاتی اخبار خاتمه می‌یابد. با شما زندگی آباد و آسایش را تمنا داریم. سلامت باشید. салом бинандагони гироми, шуморо бо вазъи ҳавои мамлакат барои пагоҳ 15 майи соли 2025 шинос менамоем. мутахассисони агентии обу ҳавошиносии мамлакат иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон ҳавои камабри бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 10-15 дараҷа гарм, рӯзона 25-30 дараҷа гарм мешавад. дар шарқи вилоят шабона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм, рӯзона 14-19 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти хатлон ҳавои камабри бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 18-23 дараҷа гарм, рӯзона 35-40 дараҷа гарм мешавад. дар доманакӯҳҳо шабона 14-19 дараҷа гарм, рӯзона 27-32 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти суғд ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ шуда танҳо рӯзона дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ ва кӯҳӣ борони кӯтоҳмуддат меборад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 16-21 дараҷа гарм,
روزانه 33-38 درجه گرم می شود. در ناحیه‌های کوهی شبانه 6-11 درجه گرم، روزانه 23-28 درجه گرم می شود. در ناحیه‌های تابع جمهوری هوای کم ابری به بارش پیشگویی می شود. حرارت هوا در وادی‌ها شبانه 14-19 درجه گرم، روزانه 33-38 درجه گرم می شود. در ناحیه‌های کوهی شبانه 10-15 درجه گرم، روزانه 27-32 درجه گرم می شود. در شهر دوشنبه هوای کم ابری به بارش پیشگویی می شود. حرارت هوا شبانه 17-19 درجه گرم، روزانه 36-38 درجه گرم می شود. بینندگان گرامی، در همه گونه وضع هوا با شما طبع خوش و بالیده را تمنا داریم. خیر، سلامت باشید.